хадамоти марзбонии қирғизистон хабар додааст ки соати 12:45 рӯзи 1 май низомиёни тоҷик ба сӯи манзилҳои зисти сокинон дар ноҳияи аркалайлак тир паронданд. ҷониби Тоҷикистон ин хабарро дурӯғ хонд. Мақомоти қирғизистон гуфтанд ки сокинони деҳоти назди марзиро аз маҳалли зисташон берун карданд ва касе зиён надидааст. Аркалайлак дар наздикии марзи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон ҷойгир аст. Акбар Юсуфӣ, раиси дастгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар суҳбат ба Радиоозодӣ гуфт ки ин хабар асос надорад. Ман худам дар ҳамин мавзеъ ҳастам. Ин гапҳо дурӯғ аст ва ягон садои тир шунида ҳам нашудааст. Роҳҳо ҳама боз ҳастанд ва ҳеҷ монеа барои рафтуомад нест, гуфт ӯ. ӯ ҳамзамон хабари Мақомоти қирғиз дар робита ба баста будани роҳи Ош-Исфана дар қиттаи роҳи Торт кӯчокро низ рад кард. Ба гуфтаи ӯ, роҳ боз аст ва барои ҳаракат ҳеҷ мушкил дида намешавад. Зимнан хабарнигори Радиоозодӣ мегӯяд ки дар ҳоли ҳозир дар деҳаи сомониёни ҷамоати Чоркӯи Исфара садои тир шунида мешавад. Ин тирпарронӣ соати 12:55 шурӯъ шудааст. Дақиқ нест ки ин тирпарронӣ аз кадом тараф аст. Дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон рӯзи 28 ва 29 апрел муноқиша рух дод. Низои охир баъд аз он сар зад ки як гурӯҳи хурди шаҳрвандони Тоҷикистон рӯзи 28 апрел хостанд дар маркази обтақсимкунии Галавной дар марзи Чоркӯ Коктош дастгоҳҳои наворбардорӣ насб кунанд. Ин марказ обро ба каналҳои обгузари Қирғизистон ва Тоҷикистон тақсим мекунад. Вазорати тандурустии Қирғизистон дар бораи фавти 31 нафар ва маҷрӯҳ шудани 154 нафар хабар дод. Мақомоти Тоҷикистон теъдоди маҷрӯҳон ва ҳалокшудаҳоро эълон накарданд. Радиои Озодӣ то ин дам номи 15 қурбонии муноқишаро дар марз бо Қирғизистон маълум намуд. Тоҷикистону Қирғизистон 970 километр марз дошта, то ин дам 519 километри онро таъину аломатгузорӣ карданд. Минтақаҳои боқӣ монда баҳсӣ ҳастанд.